хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 1 март дар Паём ТВ. дар моҳи январи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон аз тамоми манобеъи молӣ беш аз 761 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ҳудуди 69 миллиону 700 ҳазор доллар сармоягузорӣ ба сармояи асосӣ истифода шудааст, ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 44.3% бештар аст. бино ба маълумоти агентии омори ҷумҳурӣ, дар ин давра барои иншооти саноатӣ ба маблағи 506 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ё 66.5% сармоягузорӣ ҷудо шудааст. дар объектҳои ғайриистеҳсолӣ 225 миллион сомонӣ ё худ 33.5% ҳаҷми умумии маблағгузории кишвар ҷудо шудааст. ба сохтмони соҳаи энергетикӣ 459 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ҷудо кардаанд. ҳаҷми сармоягузорӣ аз худшуда ба сохтмони иншооти энергетикӣ нисбат ба моҳи январи соли 2022 5.4 баробар афзудааст. ба соҳаи нақлиёт ва алоқа 15 миллиону 800 ҳазор сомонӣ маблағгузорӣ шудааст. амрико барои коҳиши вобастагӣ аз Русия ба кишварҳои Осиёи Марказӣ кӯмак ваъда кард. дар ҷараёни вохӯрӣ вазирони корҳои хориҷии 5 кишвари Осиёи Марказӣ дар пойтахти Қазоқистон бо котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен гуфта шуд, ки Амрико ба маблағи 25 миллион доллар ба кишварҳои Осиёи Марказӣ кӯмак хоҳад кард. Блинкен изҳор дошт, ки Иёлоти Муттаҳида истиқлол, соҳибихтиёрӣ ва тамомияти арзии кишварҳои Осиёи Марказиро дастгирӣ мекунад ва Иёлоти Муттаҳида ба кишварҳои шарики Русия хисорот бар асари таҳримҳоро ҷуброн хоҳад кард. азбаски тамоми кишварҳои минтақа ба ин ё он ҷиҳат ба равобити тиҷоратӣ бо Русия вобастаанд, таҳримҳои зидди Русия ба иқтисоди ин кишварҳо низ зарба задааст. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико онҳо инро мефаҳманд ва ваъда медиҳанд, ки оқибатҳои онро ҷуброн мекунанд. ба гуфти Блинкен, ширкатҳое ки фаъолияташонро дар Русия коҳиш медиҳанд, имконоти нав пайдо мекунад. қобили зикр аст, ки котиби давлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен шаби 28 феврал ба шаҳри Остона омад. аз Қазоқистон ӯ ба Узбекистон ва аз он ҷо ба Ҳиндустон ба нишасти бистгонаи бузург меравад. нархи арз таи ҳафтаи ахир болоравии қурби доллари амрикоӣ нисбат ба пули миллии сомонӣ идома ёфт. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон дирӯз 28 феврал $100 ба 1092 сомонӣ иваз карда мешуд. як ҳафта пеш $100 ба 1068 сомонӣ баробар буд. ба ин тариқ давоми ҳафтаи ахир асъори амрикоӣ нисбат ба сомонӣ ба андозаи 2.2% қимат шуд. аз 1 январи соли ҷорӣ қурби доллар нисбат ба сомонӣ 7% боло рафта, арзиши $100 аз 1020 сомонӣ то 1092 сомонӣ расид. қурби доллар дар ҳамин сатҳ ахиран рӯзи 17 июни соли 2022 қарор дошт. имрӯз 1 март тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробари 1091 сомониву 50 дирам қурб дорад. беқурбшавии сомонӣ аз оғози сол нисбат ба евро мӯътадил буд. 100 евро ба 1092 сомонӣ оғози соли 2023 ҳоло ба 1161 сомонӣ расидааст, ки ин афзоиши 5.9% нишон медиҳад. рубли русӣ, ки ба далели равобити наздики тиҷоративу иқтисодии Русия ва Тоҷикистон то андозае ба қурби сомонӣ таъсир мерасонад, дар моҳи феврал дар баробари доллар тақрибан 7% поин рафт. бино ба маълумоти Бонки Марказии Русия, қурби $100 аз 7092 рубл дар рӯзи 1 феврал то ба 7543 рубл дар рӯзи 28 феврал боло рафт. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, имрӯз 1 март қадри 100 рубли русӣ мисли дирӯз баробари 14 сомониву 45 дирам аст. нархи тилло баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1833.71 муомила шуд. қобили зикр аст, ки Тоҷикистон дар моҳи январи соли ҷорӣ содироти филизоти қиматбаҳоро ба камтарин сатҳ расонд. тибқи омор дар моҳи январи соли ҷорӣ даромад аз фурӯши филизоти қиматбаҳо ҳамагӣ $5000 ташкил додааст. ин дар ҳолест, ки ин рақам дар як соли қабл беш аз 22 миллиону 800 ҳазор
доллар буд. Бино ба иттилои вазорати саноат ва технологияи навини Тоҷикистон, дар кишвар 18 корхонаи истихроҷи тилло фаъолият мекунанд ва тавлиди ин фулус ҳамасола афзоиш меёбад. Аммо бо ишора ба махфӣ будани маълумот дар бораи истихроҷи филизи қиматбаҳо, мақомоти марбута маълумот дар бораи ҳаҷми воқеии истихроҷи тиллоро расонӣ намекунанд. бино ба маълумоти идораҳои дахлдор, соли гузашта фурӯши металлҳои қиматбаҳо 37% ҳаҷми умумии содироти кишварро ташкил додааст. металлҳои қиматбаҳо ба маблағи беш аз 717 миллиону 400 ҳазор доллар фурӯхта шуданд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $83.66 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Grad Oil New York $77.28 муомила шуд.